дилафрӯз баъди ҷустуҷӯҳои зиёд дар яке аз сохтмонҳои маҳаллаи зарафшони пойтахт ба ҳашт сохтмончӣ корро оғоз мекунад. با 8 ساختمانچی بعد جستجوی طولانی کار سر میکنه. خیلی کار کوفتگی کار یافتگی در محله زرافشان کار میکنه. همین فهمیدم. دلافروز بعد از جستجوی بسیار در یک بنای ساختمانی صاحب کار شد. дар ин кори хайр саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва ҷавонони ватандӯсти деҳа калон буда онҳо тасмим гирифтанд ки дар оянда 1 километр роҳи дорои аҳамияти маҳаллиро асфалтпӯш намоянд. мақсад ҳам роҳҳои канандагиро бояд асфалтпӯш кунанд, кӯмак кунанд. ба ақидаи ма мефаҳмидагим ҳам хеле хатонак. аз ин ҷумла меояд ки ҷавонон ва он нафароне ки дар ягон маҳаллае зиндагӣ мекунанд тасмим гирифтанд 1 километр роҳро роҳ созанд. ба фикрам ҳам хел мақсад ино мехоҳам ки вайкунам ва ҳамин хайрони ки дар ҳамин ноҳияҳои ваё ҳастанд мақсад атласпӯша нафаҳмидам ки бояд ҳам хел иҷро намоянд. соҳибкоро асфал мекардем. кори хуба. коршинос бар ин назар аст ки сабаби рахна шудани паёмрасонҳо ворид гардидани ҳамлагарон ба пойгоҳи паёмрасон ва оператори мобилӣ ва ё шикасти инфраструктури худи оператори мобилӣ аст ки смс паёмҳоро дастрас карда нагузоштанд он ба муштарӣ расад. камтар фаҳмидани ин ҷумла мушкилтаро не ки иҷода гуфтагие ки ҳамин коршиносон баро назаранд ки ҳамин ҳамлагарон чи ба ҳамон смс паёмҳое ки мефиристанд так ба онҳо намеравад. ба ҳамлагарон намеравад ё ки ба муштарӣ намеравад? ба муштариён намеравад. яъне гап дар ҳамин меравад ки иҷода барои чи взлом кардани симкартаҳо меравад. яъне симкартаро оператора взлом карданд ки ба ӯ яъне маълумот ба ӯ нарафтааст. ба муштарӣ нарафтааст. ақидаи коршиносон гуфта шудааст ки аз назари онҳо ин збойҳои чист вирус аст, яъне ки пешгирӣ мекунанд расидани смсҳоро. ин қадар фаҳмидам.